ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ба таваҷҷӯҳи бардороне ки аз Федератсияи Россия, махсусан аз Москва ва Московская област ба Тоҷикистон бор мефиристанд ва расонида мешавад ки ширкати Акай Наби мушкилии шуморо ҳал мекунад. ин бародарамон чанд сол ин корро анҷом медиҳад ва корашон дар сатҳи олӣ мебошад. агар шумо дар дигар шаҳр бошед, боротон аз 1 тонн бисёр бошад, аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон ҳам равон мекунад. одами боварнок ҳаст. дӯстони азиз, марҳамат кунед, ба ҳама ҷои Тоҷикистон равон мекунад. ширкати Акай Наби дар хизмати мову шумост. дӯстони азиз, якумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, яъне ки деҳаша гуфтагӣ нест. дӯстони азиз, ба касоне ки маъқул тоншудагӣ бошад, 4 дархона ва 5.5 сотиқ замина дар шаҳри Кӯлоб. хулоса дӯстони азиз, дидесен хай хона ба кадом шароитош фурӯхта мешавад. номерои ватсапшон, номерои дастшон, хулоса дӯстони азиз, сета номер монагай. нақша соҳиби хона қайд кардия ки нархаш бо маслиҳата. илтимос харидорҳо аниқ занг бизананд, хонаро бо диққат тамошо кунед. маълумот пурра аниқтаршон дӯстони азиз, аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. ва мегузарем ба дуюм хонаи фурӯшии дӯстони азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Кароматулло Қурбонов. духонагоҳ квартира дар сеюм этаж қарор дорад. 43 метри квадратӣ мебошад. ба тамоми шароитош фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ. оби свети 24 соата ҳастаи дӯстони азиз. нашоди документош ҳам 80% ва дар наздикии хона масҷид, магазин, балнис ҳам ҳастай. дӯстони азиз, ҳамаш мисол дар беҳтарин ҳолат барои зиндагии кам тайёр. нархи 280 бо савдо мешавад. номери ватсапшон монагӣ, номерҳои дастшон. марҳамат кунед. дар сеюм этаж, яъне ки дар сеюм ошона, духонагоҳ квартира 43 метри квадратӣ мебошад. нархи 280 бо савдо мешавад. занг бизанед, аз номи канали мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат ва деҳаи Шаҳдрезеш мегӯянд. 3 дархона, 1 калидор. дӯстони азиз, 3 дархона, 1 калидор ва 9 сотиқ замин. заминшам бениҳоят калонай. нашоди оби свет ҳамаш ҳастай бардоро. нашоди документошам ҳастай. оби свети 24 соата ҳастай. хулоса дар наздикии хона мактаб, магазин, масҷидам ҳастай. нархи хонара 170 000 сомон мега бо савдо мешавад. номерои ватсапшон, номерҳои дастшон монагай. занг бизанед, маълумот пурра аниқтаршон аз худи соҳибашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, чорумин хонаи фурӯшӣ моро гӯш кунем бо диққат. хонаи беҳтаринай хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни корвон, яъне ки тарафҳои Чимтепаш мегӯянд. 5 дар хона деэтажаҳай ва 3 сотиқ замин. дар даруни хона ванна, кухни, туалети дарунӣ ҳастай. дӯстони азиз, нархи хонара 700 000 сомон мега. касоне ки агар аз номи канали мо гап занад, иншоалло ки муомилаи хубам дорад.
нашоди оби свет ҳамаш ҳастан. баъдро аз 700 бо савдо мешавад. номерош мондаги 908 85 54 41. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. баъдро маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи суҳбатшон дастрас намоед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, хона ёред ки замин, мошин, квартира, дар WhatsApp мароон ки мо дар видеои оянда иншоалло рекламаш мекунем. лайкҳоро фаромӯш накунед, дастгирӣ кунед, подписия кунед. дӯстони азиз, мисол аз китоби хона дар кортона иншоалло бинависед. мо ҳаракат мекунем дар видеои оянда иншоалло ки пешкашро мегардонем. дӯстони азиз, ба касоне ки студентский билет дар кортон бошад, марҳамат, мо ба шумо акаи далелро тавсия медиҳем. бо диққат гӯш кунед. дӯстони азиз, ба шумо мисол чӣ дар кор мешавад. ҳуҷҷатҳои мо ба тамоми шаҳрҳои Россия ба кор мисол меравад. мо тариқи онлайн кор ва фаъолият мекунем. дар кори худам ҷавобгӯ ҳастем. шумо метавонед тариқи WhatsApp документҳои худро равон кунед. мисол аз шумо ба мо чӣ ҳуҷҷат лозим аст? паспорт, мигратсионная карта ва як сурати живой аз миён боло равон кунед. аз куҷо гирифтан лозим аст? холоса дӯстони азиз, заказ кунед ва ба почта қади дар муддати 10 рӯз тайёр мешавад. марҳамат кунед, ширкати акаи далел дар хизмати мо ва шумост. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшии ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки деҳаи дарёобод даш меган. дар хона ва чор тарафи хона маҳкам кардагӣ 2 сотиқи замин. нархи хонара 170 000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, хонара бо диққат тамошо кунед. дар хон дар ноҳияи рӯдаки, яъне ки аз навин тарафҳои шаҳри Душанбе қарор дорад. дар хона 2 сотиқи замин барои зиндагӣ кардана тайёрай. кӯчааш мисол кӯчаи хубай. нақш 170. маълумоти пурро аниқтарашон дар WhatsApp 552 63 93 93 занг бизанед. маълумоти пурро аниқтарашон аз худи суҳбатшон дастрас кунед. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Гулистон, деҳаи Мулло Давлаташ меган. 3 дархона ва 5 сотиқи заминай дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Мулло Давлат. 4 тарафи хона маҳкам. обшон хайр дӯстони азиз, дидесен оби водопровод дорад. ремонтҳои замонавӣ ва хуб. нархи хонара 420 000 сомон мегӯяд. боз муомила ҳам дорад. номерҳои WhatsApp-ашон мондагиа. марҳамат кунед, занг бизанед. маълумоти пурро аниқтарашон аз худи суҳбатшон дастрас намоед. шербачо, аз ҳаматон хоҳиш мекунам, апаҷона ва акаҷона лайкҳоро фаромӯш накунед. дастгирӣ кунед. дастгиришон пешравии канали он мебошад. одамое ки дар комментария менависанд акаи Насимтеҷа фақат аз шаҳри Душанбе, аз ноҳияи рӯдакӣ, аз Қурғонтепа кӯлом мегирӣ. якта аз Восеъ багӣ. марҳамат, хонаи Восеъдагиро гӯш кунед. хонаи фурӯшии ҳастаи дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, деҳаи Голод. деҳаи Голодш меган. 3 дар хонаи хушрӯдохтагӣ, ремонтҳои хуб ва 6 сотиқи замин. дар 6 сотиқи замин дарахтҳои мевадиҳанда дорад. нархи хонара 210 000 сомон мегӯяд. марҳамат, хонара бо диққат тамошо кунед. дӯстони азиз, ба касоне ки маъқул шавад, телефонро бароятон номерҳои дастиш 987 50 57 86. занг бизанед. маълумоти пурро аниқтарашон аз худи суҳбатшон дастрас намоед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ, деҳаи Боғи Бузиш меган. хона хулоса бо симинблок бардоштагия, 4 тарафи хона маҳкам кардагиай ва дар ноҳияи Ҳамадонӣ қарор дорад. 3 дархона, 3 сотиқи замин. нархи хонара 220 000 сомон мегӯяд. 4 тарафи хона маҳкам, ремонтҳои хуб. хулоса дӯстони азиз, хонара бигирен, боз хитон камтар, дигар ремонташ мекунен.
ремонти 70 каргай. телефонно барои тамос номерҳои ватсапаш 880 00 06 25. занг бизед, маълумоти пурро аниқтаршуно аз худи суҳбатшон метавонед пурсон шавед. ва дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи арзонак ҳаста бо нархи дастрас қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Шарора, деҳаи Уртабоз. дар хона ва 3 сотиқ замин падвал дорад, калидор дорад. барои зиндагӣ кардан тайёра. касоне ки мегуфтанд аз тарафҳои шаҳри Ҳисор дастирошни хонаи арзон бигӣ. хонаи арзон нархи 68850 сомонӣ. телефонно барои тамос номерҳои ватсапаш монагай. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтаршуно аз худи суҳбатшон дастрас намоед. дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, дар паноҳи Аллоҳ бошед. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.